салом дӯстон, фикр дорам барои шумо номи Александр Исак шинос аст. Албатта агар андаке ба футбол наздикӣ дошта бошед. Ҳамлагари ҷони шветсагиро ба худи Златан Ибрагимович муқоиса ва баробар мекарданд. Ӯро меросхӯри тоҷи Ибра медонанд. Худи Исак ҳам интизориҳоро бароварда карда истодааст. Ӯ дар дастаҳои хуби кишварҳои аврупоӣ худро ҳамчун ҳамлагари бо маҳорат нишон дод. Ӯро метавонад аз зумраи форвардони классикӣ ном бурд. Ин футболбоз бо нархи рекордӣ трансфер мешавад ки мо имрӯз дар бораи он ва дигар хабарҳои муҳим гап мезанем. Дӯстон, футболи аврупоӣ баргашт ва моро то рақобатҳо интизор мебошад. Интер ба Рим парвоз мекунад то бо Латсио вохӯрад. Манчестер Юнайтед баъди бозии беҳтарин бо Ливерпул қувваозмоӣ мекунад бо Саутгемптон. Дар Италия дастаи Маурино рақобат мебандад бо Ювентус. Оё Дибала ба собиқ дастаи худ гол мезада бошад? Тамошои ҳама ин бозиҳоро бо 1x ҷолибтар кунед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG0777. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Александр Исак қадбаланд буда маҳорати зури гурехтан аз дифоъгарон ва бозии хуб дар рақабати дуввумро дорост. Ғайр аз ин Исак боз чандин маҳоратҳои дигар дорад ки ӯро аз ҳамлагарони дигар фарқ мекунонад. Аммо медал ду тараф дорад. Яке аз мушкилиҳои асосии ҳамлагари ҷавон дар он дониста мешавад ки ӯ ба муддати тӯлонӣ метавонад бедарак гум шавад, яъне дар чандин бозиҳо паёпай аз худ дараке надиҳад. Чунин фурсатҳо дар корномаи Исак зиёд буданд. Яке аз сабабҳои таваҷҷӯҳи ками дастҳои топ ба ин футболбоз маҳз ҳамин омил дониста мешавад. ӯ ҳамеша варианти захиравии клубҳои бузург мебошад. То ҳамин дам ягон дастаи топ таваҷҷӯҳи пурраи худро ба ӯ равон накардааст. Аммо Исак ҳамаи имконоти онро дорад ки Премер-лигаи Англияро тасхир кунад. Ҳайрон нашавед, бале, ман ҳам медонам ки Исак дар Испания дар дастаи Реал Сосидад бозӣ мекунад. Лек дастаи ӯ аллакай метавон гуфт ки тағйир ёфт. Ҳамлагари ҷавон ба Ньюкасл кишвари Англия мегузарад. Агар фаромӯш накарда бошед, ин даста акнун андак-мандак нест. Пули бузург муносибатро ба Ньюкасл оҳиста-оҳиста иваз карда истодааст. Ньюкаслиҳо дар ҷустуҷӯи ҳуҷумкунанда қарор доштанд. Аввалтар аз ҳама онҳо ба чанд ҳамлагари сатҳи баланд таваҷҷӯҳ доштанд, аммо чунин ҳуҷумкунандаҳо намехостанд ки дар ҳамин шабу рӯз шомили Ньюкасл шаванд. Сухан ҳатто дар бораи Левандовски ҳам мерафт. Пас аз ҳаллу фасли ҷузъиётҳои кӯчактарин ҳамлагари ҷавон бо пироҳанҳои Ньюкасл дар майдонҳои сабзи Албиони Туманпеч бозӣ хоҳад кард. Ньюкасл ба Реал Сосидад пешниҳоде кард ки испаниҳо аз он рӯй гардонида натавонистанд. Аз 70 миллион евро барои ҳамлагари ҷавон рӯй гардондан кори осон нест. Хулоси калон Александр Исак футболбози Ньюкасл гӯем иштибоҳ нахоҳад буд. Хотироти охирини ӯ аз Испания голи зебои як ҳафта пешаш ба дарвозаи Марк-Андре Тер Штеген хоҳад буд. Арзиши трансфер бо назардошти бонусҳо метавонад ба 75 миллион евро баробар шавад. Ҳамчунин Сосидад 10% маблағро аз фурӯши навбатии Исак ба даст меорад. Челси то ҳанӯз ҳуҷумкунандаи марказиро ба ҳайат ҷалб накардааст. Пас аз ҷавоб додани Вернер ва Лукаку ин мавқеъ яке аз нуқтаҳои доғ дар ҳайати кунунии Челси ба ҳисоб меравад. То ҳамин дам гапу чап дар бораи Абамеянг хеле зиёд буд. Ҳамакнун дар радарҳои Челси ҳуҷумкунандаи дигар Рафаэл Ляо қарор дорад. Ҳуҷумкунандаи Португалия яке аз футболбозони асосии дастаи Милан ба ҳисоб меравад. Ӯ барои сармураббии қаҳрамонҳои Италия Стефано Пиоли интихоби якум дар хатти ҳуҷум ба ҳисоб меравад. Челси бо пули калон ба дарҳои расонириҳо тақ-тақ дорад. Гуфта мешавад ки лондониҳо мехоҳанд бо арзиши 120 миллион евро Ляоро ба ҳайат ҷалб созанд. Мутахассисон ишора мекунанд ки лондониҳо бо чунин маблағи калон ҳатто дар замони Абрамович футболбоз нахарида буданд. Соли гузашта Лукаку бо арзиши 113 миллион евро аз Интер ба Челси гузариш карда буд. Мушкили асосӣ дар он аст ки Милан нақшаи фурӯхтани ҳамлагари худро надорад. Чанде пеш Реал ҳам бо ҳамин миқдор маблағ мехост футболбози португалиро харидорӣ кунад, вале Милан ҷавоби рад дод. Гуфта мешавад ки расонириҳо Ляоро танҳо дар сурати пардохти тавонпулии ӯ ки 150 миллион евроро ташкил медиҳад мефурӯшанд. Челси бошад нақша дорад ки танҳо 120 миллион харҷ кунад. ҳолати Антуан Гризман дар дастаи Атлетико чунон бад аст ки танҳо ҳолатҳои фантастикӣ метавонанд ӯро наҷот диҳанд. Ӯ дар ҳолате қарор гирифтааст ки аз худи ӯ ҳеҷ чиз вобаста нест. Асири қарордоди аренда байни Барса ва Атлетико шудааст. Тобистони соли ҷорӣ Атлетико метавонист футболбози фаронсавиро ба Барселона баргардонад, аммо мадридиҳо ба қароре омаданд ки ӯро дар ҳайат нигоҳ доранд. Тибқи шартнома агар Гризман дар мавсими кунунӣ ҳадди ақал дар 50% бозиҳо дар ҳар кадомаш 45 дақиқаӣ бозӣ кунад, мадридиҳо бо нархи 40 миллион евро ӯро аз Барса мехаранд. Мушкили ҳамин ҷо сар мешавад. Мадридиҳо нақшаи пардохти ин маблағро надоранд. Барои ҳамин Гризман мавсимро дар ҳайати захиравӣ оғоз кард.
футболбози француз дар рақобат бо Хетафе дар дақиқаи 61 ба майдон омада гол зад. Дар бозии дуввум Антуан аз ҳайати захирави вориди бозӣ шуд. Ин маънои онро дорад, ки мадридиҳо Гризманро дар ҳайати асосӣ ҷо нахоҳанд дод, то ӯ 45 дақиқа бозӣ дар ҳар рақобат надошта бошад. Дар ин сурат Гризман тобистони соли оянда ба Барселона бармегардад ва Атлетико ягон пул пардохт нахоҳад кард. Дар ҳамаи ин корҳо худи Гризман ҳам айбдор аст. Ӯ дар қисми дуввуми мавсими гузашта дар Ла Лига ягон гол назад. Дар соли 2022 бозингари мазкур танҳо ба дарвозаи дастаи дивизиони пас Райо Махандахонда дар бозии ҷом гол зад. ӯро лозим аст, ки бо доштани фурсати кам дар бозиҳо маҳорати бузург нишон диҳад. Манчестер Юнайтед кӯшиши навбатии харид кардани Антониро хоҳад кард. Бозингари Бразил дар дастаи Аякс карьерашро идома дода истодааст. Дар мавсими ҷорӣ ин бозингари Бразил дар 3 бозӣ 2 гол зада 2 ассистам ба номаш муҳр задааст. МЮ 2 пешниҳод ба Аякс карда буд, вале амстердамиҳо ҳар дуро қабул накард. Пас аз ин Антони шахсан аз Аякс хоҳиш намуд, ки бо ӯ иҷозаи рафтан бидиҳанд. Рӯбарати дастаи кишвари Нидерланд ба 2 гурӯҳ тақсим шуданд ва андешаҳо гуногунанд. Як чиз аён аст, ки амстердамиҳо Антониро танҳо бо арзиши тақрибан 102 миллион мефурӯшанд. Шартномаи Антонии 22 сола бо Аякс то соли 2025 муҳлат дорад. ӯ чанд рӯз аст, ки бо Аякс тамрин надорад ва дар бозии гузашта Аякс ширкат накарда буд. Ҳама ин аз он далолат медиҳад, ки бозингари бразилӣ ба қароре омадааст, ки карьерашро дар Англия идома диҳад. Футболбози 22 сола соли 2020 аз Сан-Пауло ба Аякс гузариш намуд. ба ҳамин тамом бориданам, ки ҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.